Ҳозирини гиромӣ, боиси қаноатмандист, ки имрӯз мо бори дигар дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҷамъ омадаем, то бо ҷараёни корҳои сохтмонӣ яке аз муҳимтарин иншооти саноатии мамлакат, корхонаи ғанигардонии маъдани оҳани ҷамъияти саҳомии комбинати металлургии Тоҷик, аз наздик шинос шавем. Моҳи апрели соли гузашта мо ба сохтмони ин корхонаи азим оғоз бахшида будем. Он вақт таъкид карда будам, ки бунёди ин иншоот сохтмони танҳо як корхона нест, балки оғози марҳалаи нави рушди саноати маъдан ва гузоштани заминаи металлургияи миллии Тоҷикистон мебошад. Чунон ки имрӯз мебинем, дар муҳлати нисбатан кӯтоҳ корҳои сохтмон бо суръати хуб пеш рафта, барои бунёди инфрасохтори муҳими истеҳсолӣ, аз ҷумла хатҳои баландшиддати барқ, шабакаҳои обрасонӣ, роҳҳои мошингард ва дигар иншоотҳои зарурӣ корҳои назаррас анҷом дода шудаанд. То имрӯз тибқи нақша зиёда аз 80 фоизи корҳои сохтмони марҳалаи аввали корхона анҷом дода шудаанд. Аз ҳама муҳимаш он аст, ки беш аз 70 фоизи таҷҳизот ва технологияи корхона аллакай ворид шудааст аз кишварҳои пешрафтаи дунё, дар майдончаи сохтмонӣ қарор дорад ва қисми зиёдаш аллакай васлу насб карда шудаанд. Ин муваффақияти калон. Ин пеш аз ҳама масъулиятшиносӣ, ташкили дурусти кор ва азми қавии сохтмончиён, соҳибкорон, муҳандисон ва ҳамаи масъулони лоиҳаро нишон медиҳад. Тибқи лоиҳа, комбинати металлургии Тоҷик бо сармояи умумии қариб 6 миллиард сомонӣ дар ду марҳала бунёд мегардад. Марҳалаи якум моҳи сентябри соли 2027 ва марҳалаи дуюм соли 2029 ба истифода дода шуда, иқтидори солонаи он истихроҷ ва коркарди 2 500 000 тонна маъдани оҳанро ташкил хоҳад дод. Дар давраи сохтмон беш аз 1200 нафар ва баъди пурра ба истифода додани комбинат зиёда аз 1500 нафар бо ҷойи кории доимӣ таъмин мешаванд дар ҳамин корхона. Қобили таъкид аст, ки амалисозии чунин лоиҳаҳои бузург натиҷаи сиёсати пайгиронаи давлат дар самти дастгирии соҳибкорӣ, беҳтар намудани фазои сармоягузорӣ ва таҳкими ҳамкории давлат бо бахши хусусӣ мебошад. Бо истифода аз фурсат ба роҳбарият, муҳандисону сохтмончиён ва ҳамаи кормандони ҷамъияти саҳомии комбинати металлургии Тоҷик, инчунин ҳамаи шариконе, ки дар амалисозии ин лоиҳаи муҳим саҳм мегузоранд, барои фаъолияти содиқонаашон изҳори сипос менамоям. Ин лоиҳа тадриҷан ба яке аз пояҳои муҳими рушди саноати вазнини мамлакат табдил ёфта, барои таъсиси ҷойҳои кории нав, рушди истеҳсолот ва таҳкими иқтидори иқтисодии Тоҷикистони соҳибистиқлол заминаи устувор мегузорад. Дар робита ба ин хотиррасон месозам, ки соҳаи металлургияи сиёҳ дар ҳама давру замонҳо муҳаррики стратегии рушди давлат ва пояи устувори тараққиёти индустриалии ҳар як кишвар ба шумор меравад. Металлургияи сиёҳ саноати вазнин ба ҳисоб рафта, Ҷараёни он аз истихроҷи маъдани оҳан оғоз мегардад ва то ҳадди ба истеҳсоли ниҳоӣ расонидани маҳсулот давом меёбад. Металлургияи сиёҳ имконият фароҳам меоварад, ки на танҳо дар ҳудуди соҳа, балки дар соҳаҳои ба он наздик, аз ҷумла саноат, сохтмон, нақлиёт, энергетика, инчунин савдо ва бахшҳои дигар шумораи зиёди ҷойҳои кории нав таъсис дода шавад. Металлургияи сиёҳ дар самти рушди инфрасохтори логистика ва боркашонӣ низ аҳамияти муҳим дорад, зеро дар ин замина шумораи зиёди воситаҳои нақлиёти боркаш ҷалб карда мешавад. Муҳимтар аз ҳама, ин соҳа вобастагии кишварро аз оҳан ва дигар масолеҳи сохтмони воридотӣ коҳиш дода, заминаро барои рушди содирот муҳайё месозад. Илова бар ин, металлургияи сиёҳ дар самти пайдо намудани манбаъҳои нави даромад аз ҳисоби андоз, аз ҷумла андоз аз истифодабарандагони захираҳои табиӣ, андоз аз даромади корхонаҳо, андоз аз арзиши иловашуда, дигар намудҳои андоз ва ғанигардонидани буҷети давлат нақши муҳим мебозад. Ҳамчунин металлургияи сиёҳ дар рушди сармояи инсонӣ аҳамияти муҳим дорад, зеро дар заминаи он бунёди марказҳои омӯзишӣ, истифодаи васеъ аз таҷҳизоту дастгоҳҳои муосири техникӣ, муаррифии иқтидор ва захираҳои бои табиӣ, ҷалби сармояи хориҷӣ ва омода кардани мутахассисони ба талаботи бозори меҳнат ҷавобгӯй ба роҳ монда мешавад. Истиқлоли металлургӣ ба давлат имкон медиҳад, ки ҳама гуна нақшаҳои азим, аз ҷумла бунёди шаҳракҳои нави саноатӣ, роҳу туннелҳои стратегӣ, пулҳои калони мошингузар, иншооту биноҳои варзишу фароғат, нерӯгоҳҳои хурду бузург ва дигар инфрасохтори барои ҷомеа муҳимро дар оянда бе ягон монеа ва ё сарфи назар аз таҳримҳо ё ки таъсири омилҳои буҳронии берунӣ амалӣ созад. Дар дохили кишвар мавҷуд будани чунин занҷираи истеҳсолӣ нишонаи сатҳи баланди соҳаи саноати мамлакат мебошад, зеро ҳар як давлате, ки имконияти қонеъ намудани талаботи дохилии худро бо маҳсулоти аз оҳан истеҳсолшуда дорад, метавонад дар соҳаҳои дигар, аз ҷумла сохтмон, мудофиа ва рушди инфрасохтор истиқлоли комилро ба даст оварад. Аҳамияти асосии соҳаи металлургияи сиёҳ аз лиҳози иқтисодӣ пеш аз ҳама дар таъсиррасонии пайвастаи он мебошад. Яъне ин соҳа аз ҷумлаи самтҳое мебошад, ки худ ба худ ё худ барои худ кор намекунад. Аз рӯи таҳлилҳои байналмилалӣ, ҳар як ҷойи кори нави дар соҳаи металлургияи сиёҳ таъсис дода шуда то 7 ҷойи кории нави дигарро дар соҳаҳои марбута, аз ҷумла саноат, сохтмон, энергетика, нақлиёт, иқтисод, илм ва соҳаҳои дигар ба вуҷуд меоварад. Ғайр аз ин, соҳаи мазкур ба соҳаи энергетика такони ҷиддӣ мебахшад, чунки маҳсулоти аз оҳан истеҳсолшуда маҳсулоти сермасрафтарин дар соҳаи энергетика буда, сохтмони нерӯгоҳҳои нави барқӣ, аз навсозии шабакаҳои интиқоли барқ ва рушди соҳаи ангишт аз он вобастагӣ дорад. Дар як сол дар бунёди нерӯгоҳи барқии обии Роғун зиёда аз 100 000 тонн танҳо арматура мо аз берун ворид мекунем. Ҳозирини муҳтарам. Ҳукумати мамлакат аз рӯзҳои аввали соҳибистиқлолӣ рушди саноатро ҳамчун яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати иқтисодӣ муайян намуда, барои истифодаи самараноки захираҳои миллӣ ва ташаккули ихтиёрҳои истеҳсолӣ тадбирҳои заруриро амалӣ менамояд. Дар натиҷа имрӯз Тоҷикистон тадриҷан аз иқтисодиёти асосан ба содироти ашёи хом такякунанда ба иқтисодиёти истеҳсолӣ қадам мегузорад. Яъне мо қарор қабул кардем якчанд сол пеш, ки тамоми боигариҳои Тоҷикистон, яъне маъданҳои зеризаминӣ, мо ба кадом ширкате набошад, хоҳ ватанӣ, хоҳ хориҷӣ, ҳар ширкате ки мехоҳад кор кунад, ҳамин хел ашёи хом намебарорад. Марҳамат, мо тамоми шароиту имтиёзҳоро медиҳем, мегирад. Мо ҳамин гуна 800 кон лоиҳот ва маъданҳо геология муайян карда омода аст барои сармоя. Ва кадом ширкате ки соҳиби литсензия мешавад, мехоҳад кор кунад, аз маҳсулоти ашёи хом то маҳсулоти ниҳоӣ тайёр коркард мекунад, содирот мекунад, ихтиёраш кор. Мисли мана корхонаи металлургияи тоҷик. Ана ҳамин цикл, ана ҳамин чиз, аз ҳамин ҷо мана ҳамин корхона як намунаи ибрат яманчиги. Дар ин раванд рушди металлургияи сиёҳ аҳамияти стратегӣ дорад. Хотир нишон менамоям, ки Тоҷикистон дорои захираҳои бои маъданҳои металлӣ мебошад. Аз ин рӯ вазифаи асосии мо танҳо истихроҷи онҳо нест, балки ташкили занҷираи пурраи истеҳсолот аз корҳои геологӣ ва истихроҷ то истеҳсоли маҳсулоти ниҳоии металлургӣ мебошад. Бо ҳамин мақсад ҳукумати мамлакат ба рушди саноати коркард, истифодаи технологияҳои пешрафта, истеҳсоли маҳсулоти ивазкунандаи воридот ва ба содирот нигаронида шуда диққати аввалин дараҷа медиҳад. Дар ҳамин замина сохтмони комбинати металлургии тоҷик аҳамияти махсус дорад, зеро он барои ташаккули истеҳсолоти муосири металлургӣ дар мамлакат заминаи устувор мегузорад. Мехоҳам махсус таъкид намоям, ки сухан танҳо дар бораи сохтмони як корхона намеравад. Дар маҷмӯъ дар давоми солҳои 2025-2029 аз ҷониби ҷамъияти саҳомии комбинати металлургии тоҷик 7 корхонаи саноатӣ ҳамчун низоми ягона бунёд мегардад, ки нахустин маҷмӯаи мукаммали металлургияи сиёҳи ватаниро ташкил медиҳад. Дар марҳалаи якуми лоиҳа истеҳсоли консентрати оҳан ва ғелаки оҳан ба роҳ монда мешавад. Бо оғози фаъолияти марҳалаи дуюм истеҳсоли оҳани аввалия ё тозашуда, хӯлаи оҳанӣ ё ки блюмс мегӯянд ва арматура оғоз гардида, дар Тоҷикистон бори аввал занҷираи пурраи истеҳсолоти металлургияи сиёҳ аз истихроҷи маъдан то истеҳсоли маҳсулоти ниҳоӣ ташаккул меёбад. Ман дар вақти суҳбат бо масъулини корхона супориш додам, ки дар доираи имкониятҳои мавҷуда корҳои сохтмони марҳалаи дуюмро аз ҳамин рӯз оғоз намоянд. Дар ин сурат мо метавонем як сол пеш ба ҳадафҳои гузошта ноил гардем. Яъне истеҳсоли арматура ва таъмин кардани сокинони кишварро бо ин намуди маҳсулот ба роҳ монем. Ман фикр мекунам, ки ин имконпазир аст. Мо имрӯз дидем, ки дар як муддати кӯтоҳ дили кӯҳҳои сангинро пора карда, майдонҳои калонро тахту ҳамвор кардаанд ва барои бунёди корхона аллакай шароити мусоид фароҳам омадааст. Бисёра дар заминҳои кишт Соҳибкорон заминҳои обӣ ҳатто корхонаи саноатӣ месозанд. Корхонаи металлургии тоҷик дар даруни кӯҳ, кӯҳҳоро ҳамвор карда, дар болои кӯҳ сохта истоданд. Бовар дорам, ки масъулин аз иҷрои кор мебароянд ва моҳи сентябри соли 28 корхона маҳсулоти тайёрро пешкаши мардум мегардонанд. Қобили зикр аст, ки ин иқдоми муҳим бо истифода аз сармояи соҳибкорони ватанӣ ва ҷалби технологияҳои пешрафта амалӣ гардида, аз афзоиши имкониятҳои бахши хусусӣ ва эътимоди он ба сиёсати иқтисодии давлат гувоҳӣ медиҳад. Дар татбиқи ин лоиҳа ширкатҳои бонуфузи муҳандисӣ ва технологияи Ҷумҳурии Мардуми Чин, Ҷумҳурии Ҳиндустон ва Австрия, инчунин Австралия иштирок доранд, ки сатҳи баланди техникиву технологияи лоиҳаро ташкил медиҳад. Қобили зикр аст, ки дар бунёди ҳар ду марҳалаи корхона таҷҳизоту дастгоҳҳои навтарини ба талаботи байналмилалӣ ҷавобгӯй аз 12 кишварҳои пешрафта, аз ҷумла Олмон, Фаронса, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, Ҷопон, Швейтсария ва Шветсия ворид ва мавриди истифода қарор дода мешавад. Ҳукумати мамлакат барои тараққиёти соҳаи металлургия, рушди истеҳсолоти ба содирот нигаронида шуда, ҷалби сармоя ва ташкили корхонаҳои нави истеҳсолӣ минбаъд низ тамоми тадбирҳои заруриро амалӣ хоҳад намуд. Ҳадафи мо ташаккули металлургия ҳамчун яке аз пояҳои асосии иқтисоди саноатии Тоҷикистон мебошад. Аз ин рӯ ҳар як тонна маъдани истиқроршаванда бояд пеш аз ҳама дар дохили кишвар коркард гардида, ба маҳсулоти ниҳоӣ табдил дода шавад. Ин бояд самти асосии сиёсати давлатии саноат бошад. Ҳар як давлат сиёсати дохилӣ ва хориҷии худро маҳз бо дар назар дошти захираҳо ё потенсиали табиии худ бароҳ монда кӯшиш мекунад, ки ба натиҷаҳои баланди иқтисодӣ ноил гардад. Дар ин соҳа ҳамаи давлатҳо аз як қадами аввалин оғоз карданд ва ба натиҷаҳои баланди иқтисодӣ ноил гардиданд. Кишвари мо низ дар ин самт қадамҳои нахустини худро гузошта истодааст ва умедворем, ки ба натиҷаҳои назаррас мерасем. Чунки иқлим ва захираҳои табиии кишварамон ба мо барои амалӣ намудани чунин иқдомҳои нек имконият медиҳад. Ҳозирини гиромӣ, имрӯз ҷамъияти саҳомии комбинати металлургии тоҷик фаъолияти худро бо диди дарозмуддат бароҳ монда, барои ташаккули маҷмӯаи муосири металлургии мамлакат заминаи устувор фароҳам оварда истодааст. Тибқи нақшаи рушди комбинат, марҳала ба марҳала бунёд кардани корхонаҳои истеҳсоли брикетҳои оҳанӣ, арматура, маркази барқдиҳӣ бо иқтидори 90 мегаватт, ки бо истифодаи гармӣ аз равандҳои технологияи истеҳсолӣ ҳосилшаванда фаъолият хоҳад кард. Инчунин инфрасохтори муҳандисиву нақлиётӣ, аз ҷумла роҳи оҳан пешбинӣ гардидааст. Ҳамзамон бо ин корҳои омодагӣ барои татбиқи як қатор лоиҳаҳои нави саноатӣ оғоз гардиданд, ки онҳо истеҳсолоти асосиро пурра намуда, барои рушди дигар бахшҳои иқтисоди миллӣ низ аҳамияти калон хоҳад дошт. Дар шаҳри Истаравшан низ корхонаи истеҳсоли семент бо иқтидори солонаи 1 200 000 тонна бунёд мегардад. Беш аз 100 нафар баъди истифода додан дар он ҷо ҷойи корӣ мешавад. Дар сохтмони корхонаи ғанигардонии бентонит ва каолин дар Давраи сохтмон 250 нафар ҷалб гардида, баъди ба истифода додани он 120 нафар соҳиби ҷойи кории доимӣ мешавад. Барои сохтмони корхонаи истеҳсоли семент 1 миллиарду 200 миллион сомонӣ сармоя ҷалб гардида, дар давраи сохтмон зиёда аз 1200 нафар ва баъди мавриди истифода қарор гирифтани он беш аз 850 нафар соҳиби ҷойи кории доимӣ хоҳад шуд. Дар маҷмӯъ баъди ба истифода додани ин корхонаҳо то соли 2029 зиёда аз 3000 нафар бо ҷойи кори доимӣ таъмин хоҳад шуд. Мо имрӯз барои ташаккули маҷмӯаи мукаммали металлургӣ асос мегузорем, ки тамоми марҳалаҳои истеҳсолот аз истихроҷи маъдан то коркарди металл, истеҳсоли масолеҳи сохтмон ва рушди инфрасохтори нақлиётиву энергетикиро ҳамчун низоми ягона ба ҳам мепайвандад. Ашёи хоми асосӣ барои рушди металлургияи сиёҳ зарурӣ маъдани оҳан, ангишт, бентонит ва оҳак дар Тоҷикистон мавҷуд буда, ин имконият медиҳад, ки занҷираи истеҳсолот асосан бо истифода аз захираҳои ватанӣ таъмин карда шуд. Бо дар назардошти он ки Тоҷикистон бо гази табиӣ дастрасӣ кофӣ надоранд, дар ин лоиҳа истифодаи технологияҳои пешрафтаи ангишт ҳамчун манбаи энергия пешбинӣ гардидааст, ки дар таҷрибаи ҷаҳонӣ аз ҷумла дар Ҷумҳурии Ҳиндустон натиҷаҳои хуб додааст. Маҳз чунин муносибат имкон медиҳад, ки дар атрофи истеҳсолоти асосӣ даҳҳо корхонаҳои нав ва ҳазорҳо ҷойи кории нав таъсис дода шуда, имкониятҳои рушди саноати мамлакат боз ҳам васеъ гардад. Бояд гуфт, ки рушди металлургияи сиёҳ ба ҳалли масъалаи шуғли аҳолӣ бо ду роҳ мусоидат мекунад. Якум, шуғли мустақим. Ин ҷойҳои кории нави мустақиман дар конҳо, корхонаҳои коркард ва истеҳсолӣ таъсис дода шуда мебошанд. Корхонаҳо барои муҳандисон, металлургҳо, муҳандисони барқ, муҳандисони мутахассисони соҳаи технологияҳои иттилоотӣ ва монанди онҳо кори доимиро бо музди меҳнати хуб пешниҳод мекунанд. Дирӯз дар ноҳияи Айнӣ ман коргарон қайд суҳбат доштам, дар пеши хонашон кор мекунанд, 10 000, 8000, 7000 маош мегиранд. Дуюм, шуғли ғайримустақим. Бо дар назардошти корхонаи ғанигардонии маъдани оҳан дар минтақа шабакаи васеи корхонаҳои хурду миёна бунёд мегардад. Бинобар ин маҳалли корхона ба шаҳраки саноатӣ ба мисли шаҳри Истиқлол ва ноҳияи Айнии вилояти Суғд табдил ёфта, дар он инфрасохтори иқтисодиву иҷтимоӣ аз қабили ширкатҳои хизматрасонӣ, нақлиёт ва ғайра таъсис дода мешавад. Ҳамчунин бояд гуфт, ки ширкатҳои калон на танҳо корхонаҳои истеҳсолӣ бунёд мекунанд, онҳо инчунин барои ҳалли масъалаҳои ҳаёти иҷтимоии мардум саҳм мегузоранд. Масалан, дар самти бунёду таъсиси муассисаҳои томактабӣ ва миёнаи умумӣ, муассисаҳои фарҳанг, марказҳои тиббӣ, ошхонаву тарабхона, марказҳои варзиш ва монанди инҳо иштирок карда, барои таҷдиди роҳҳо ва инфрасохтори дигар саҳмгузорӣ мекунад. Ин низом такроран тоза кардани об, коҳиш додани ихроҷи газҳои ифлоскунанда ба ҳавои атмосфера ва кам кардани гази карбонро дар бар мегирад. Яке аз роҳҳои ҳалли масъалаи мазкур дар заминаи корхонаи ғанигардонии маъдани оҳан сохта ва ба истифода додани маркази барқдиҳӣ ба иқтидори 90 мегаватт соат мебошад, ки гармиро аз оташдонҳо ба атмосфера ихроҷ накарда, балки онро ба тавлиди нерӯи барқ равона менамояд. Ҳамин тариқ мехостам таъкид намоям, ки рушди соҳаи металлургияи сиёҳ Ин сармоягузорӣ ба оянда аст. Ҳозирини муҳтарам, имрӯз Тоҷикистон ба марҳалаи нави рушди саноат ворид гардидааст. Дар солҳои гузашта вазифаи асосии мо таъсиси иқтидорҳои нави истеҳсолӣ ва коркарди аввалин сарватҳои зерзаминӣ буд, вале акнун мо бояд истеҳсоли маҳсулоти ниҳоии металлургиро густариш диҳем. Ҳадафи мо тадриҷан аз кишвари истихроҷкунандаи маъдан ба кишвари истеҳсолкунандаи маҳсулоти металлӣ табдил ёфтан мебошад. Таҳлилҳо нишон медиҳад, ки талаботи мамлакат ба филизоти сиёҳ ва маҳсулоти аз он истеҳсолшаванда сол ба сол ва бо суръат афзуда истодааст. Агар соли 2016 ба кишвар ҳамагӣ 307 ҳазор тонна филизоти сиёҳ ба маблағи 191 миллион доллар ворид гардида бошад, пас соли 2025 ҳаҷми воридот ба зиёда аз 1 миллион тонна ва арзиши он ба 600 миллион доллар расидааст. Яъне дар давоми 10 соли охир ҳаҷми воридот зиёда аз 3 баробар афзоиш ёфтааст. Ҳисобҳои дурнамо нишон медиҳад, ки бо дар назардошти суръати рушди иқтисоди миллӣ, амалисозии лоиҳаҳои бузурги энергетикӣ, нақлиётӣ ва сохтмон, инчунин татбиқи ҳадафи стратегияи саноатикунонӣ бо суръати мамлакат, талабот ба филизоти сиёҳ то соли 2035 метавонад ба зиёда аз 2 миллиону 300 ҳазор тонна дар як сол расида, арзиши он аз 1,5 миллиард доллар бештар мешавад. Талаботи умумии мамлакат танҳо дар 10 соли оянда тақрибан 18 миллион тонна бо арзиши беш аз 11 миллиард долларро ташкил хоҳад дод. Вобаста ба ин бояд гуфт, ки соли 2025 ба кишвар зиёда аз 600 ҳазор тонна танҳо арматура ворид шудааст. Аз ин рӯ мо вазифа дорем, ки талаботи рӯзафзуни бозори дохилиро ҳарчи бештар аз ҳисоби истеҳсолоти ватанӣ таъмин намуда, сарватҳои зеризаминии мамлакатро ба манбаи рушди саноат, таъсиси ҷойҳои кории нав ва афзоиши иқтидори содиротии Тоҷикистон табдил диҳем. Инчунин маъно дорад, ки истеҳсоли арматура, профилҳо, қубурҳо, конструксияҳои металлӣ ва дигар маҳсулоти серталаб бояд дар дохили мамлакат ба роҳ монда шавад. Маҳз чунин муносибат имконият медиҳад, ки иқтидорҳои истеҳсолии нав пурра истифода гардида, ҳиссаи маҳсулоти ватанӣ дар бозори дохилӣ афзоиш ёбад, вобастагӣ аз воридот коҳиш ёфта, имкониятҳои содироти маҳсулоти саноатӣ васеъ гардад. Рушди металлургияи сиёҳ бояд ба пешрафти сохтмон, мошинсозӣ, энергетика, нақлиёт ва дигар бахшҳои иқтисоди миллӣ такони ҷиддӣ бахшад. Аз ин рӯ татбиқи ин вазифа танҳо ба зиммаи як корхона нест. Он масъулияти муштараки вазорату идораҳои дахлдор, мақомоти маҳаллӣ, бахши хусусӣ ва ҳамаи сармоягузорон мебошад. Ҳар як лоиҳаи нави саноатӣ бояд ба ташкили истеҳсолоти мукаммал, коркарди пурраи ашёи хоми ватанӣ, истеҳсоли маҳсулоти рақобатноки ниҳоӣ ва густариши содироти онҳо равона карда шавад. Танҳо бо чунин муносибат мо метавонем Тоҷикистони соҳибистиқлолро ба давлати пешрафтаи саноатӣ табдил диҳем. Яке аз шартҳои асосии рушди саноати муосири мамлакат омода намудани кадрҳои баландихтисос мебошад. Дар шароити саноатикунонӣ босуръат масъалаи омода намудани кадрҳои муҳандисиву техникӣ бояд ҳамчун масъалаи дорои аҳамияти стратегӣ арзёбӣ гардад. Имрӯз рушди босуръати соҳаҳои саноат, аз ҷумла металлургия, мошинсозӣ, химия, энергетика, Истеҳсоли масолеҳи сохтмон, хӯрокворӣ ва дигар бахшҳои истеҳсолӣ ба муҳандисон, технологҳо, конструкторон, мутахассисони автоматикунонӣ ва дигар кадрҳои баландихтисоси миллӣ эҳтиёҷи рӯзафзун дорад. Аз ин рӯ рушди низоми омода намудани кадрҳои муҳандисиву техникӣ бояд яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати давлатӣ дар соҳаи маориф ва саноат бошад. Бунёди чунин корхонаҳои азим танҳо бо насби таҷҳизоти муосир маҳдуд намешавад. Фаъолияти самараноки онҳо пеш аз ҳама аз сатҳи дониш, малака ва маҳорати касбии мутахассисон вобаста мебошад. Аз ин хотир вазифаи мо имрӯз на танҳо бунёди корхонаҳои нав, балки ташаккули мактаби миллии муҳандисиву технологии ҷавобгӯ ба талаботи рушди саноати мамлакат аст. Қобили таъкид аст, ки имрӯз дар мамлакат заминаҳои зарурӣ барои иҷрои ин вазифа муҳайё гардидаанд. Акнун зарур аст, ки низоми омода намудани кадрҳои муҳандисиву техникӣ ба талаботи нави саноатикунонии мамлакат пурра мутобиқ гардонида шаванд. Дар ин раванд Донишкадаи кӯҳӣ ва металлургии Тоҷикистон бояд ба маркази асосии омода намудани мутахассисони соҳаи металлургияи муосир табдил дода, дигар муассисаҳои таҳсилоти олӣ ва касбӣ низ тайёр кардани муҳандисону мутахассисони соҳавиро бо дар назардошти талаботи воқеии истеҳсолот ба роҳ монанд. Таъкид месозам, ки танҳо дар сурати пайвастани илму маориф бо истеҳсолот, ҷорӣ намудани низоми таълими дуалӣ ва густариши ҳамкории муассисаҳои таълимӣ бо корхонаҳои саноатӣ мо метавонем рушди устувори саноати мамлакат ва бахусус металлургияи ватаниро таъмин намоем. Ҳозирини муҳтарам, бо мақсади таъмин намудани рушди минбаъдаи металлургияи миллӣ, ташаккули занҷири пурраи истеҳсоли истифодаи самараноки сарватҳои зеризаминӣ ва афзоиш додани истеҳсоли маҳсулоти дорои арзиши баланди иловашуда ба вазорату идораҳои дахлдор супориш дода мешавад. Якум, Вазорати саноат ва технологияҳои нав якҷо бо Вазорати рушди иқтисод ва савдо ва дигар вазорату идораҳои дахлдор барномаи рушди металлургияи сиёҳ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2027-35-ро таҳия ва ба ҳукумати мамлакат пешниҳод намояд. Дар барнома бояд марҳалаҳои рушди соҳа, ташаккули занҷири пурраи истеҳсолот, таъминот бо ашёи хом, зиёд намудани иқтидорҳои истеҳсолӣ, омӯзиши талаботи бозори дохиливу хориҷӣ, тавсияи истеҳсолоти ба содирот нигаронида шуда, бо кадрҳои баландихтисос таъмин намудани соҳа, такмили инфрасохтор ва ҷалби сармоя пешбинӣ кард. Инчунин саҳми соҳа дар маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ, шуғли аҳолӣ ва иқтидори содиротии мамлакат ба таври воқеӣ арзёбӣ карда шуд. Ҳамчунин Вазорати саноат ва технологияҳои нав вазифадор карда мешавад, ки якҷо бо вазорату идораҳои дахлдор барои рушди соҳаи мошинсозии мамлакат, истифодаи маҳсулоти металлургияи ватанӣ дар истеҳсоли таҷҳизот, қисмҳои эҳтиётӣ ва дигар маҳсулоти дорои арзиши баланди иловашуда тадбирҳои мушаххас андешад. Дуюм, Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ якҷо бо вазоратҳои рушди иқтисод ва савдо, саноат ва технологияҳои нав ва роҳбарони вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо истифодаи васеи механизмҳои ҳамкории давлат ва бахши хусусиро таъмин намуд. Дар ин раванд зарур аст, ки ҷиҳати ҷалби сармояи дохиливу хориҷӣ, ташкили корхонаҳои нави истеҳсол ва коркарди маҳсулоти металлӣ, рушди иқтидорҳои содиротӣ, ва татбиқи лоиҳаҳои афзалиятноки саноатӣ тадбирҳои мушаххас андешида шуд. Сеюм, вазоратҳои маориф ва илм, саноат ва технологияҳои нав ва Кумитаи таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ вазифадор карда мешаванд, ки якҷо бо корхонаҳои саноатӣ низоми омода намудани кадрҳоро барои ҳамаи соҳаҳои афзалиятноки саноати мамлакат бо дар назардошти талаботи истеҳсолоти муосир таҷдиди назар намоянд. Дар муассисаҳои таҳсилоти олӣ ва муассисаҳои таҳсилоти ибтидоию миёнаи касбӣ, ки барои соҳаҳои саноат кадр омода мекунанд, таъсиси факултаҳо, кафедраҳо ва ихтисосҳои нави муҳандисиву техникӣ бо дар назардошти талаботи рушди саноати мамлакат таъмин карда шавад. Дар ин замина бояд барномаи таълимӣ мутобиқ ба талаботи истеҳсолоти муосир такмил дода шуда, дар муассисаҳои таҳсилоти олӣ ва ибтидоию миёнаи касбӣ ихтисосҳои нав таъсис дода шавад. Роҳбарияти корхонаи металлургияи тоҷик, шумо худатонам ҳамкорӣ кунед, як қисм ташкил кардани факултаҳо, кафедраҳо ва омӯзгорон, баъдан маблағгузорӣ кардан барои донишҷӯён. Дар мадди аввал 1-2-3 сол кам-кам кӯмак кардан дар кор барои ҳамон ихтисосҳое, ки худатон тайёр мекунед. Шартномаҳоро вай мекунед ҷиддӣ аз лиҳози ҳуқуқӣ. Худи донишҷӯ вақти қабул, ки ҳатман баъди хат омада дар инҷо кор мекунад. Ҳоло ихтисосҳои металлургияи сиёҳу ранга, оҳангудозӣ, технологияи коркарди металл бо фишор, автоматикунонии равандҳои истеҳсолӣ, ташхиси озмоишгоҳҳои истеҳсолоти металлургӣ, таъмиру истифодаи таҷҳизоти металлургӣ барои фаъолияти корхонаҳои металлургӣ, инчунин ихтисосҳои саноати сабук, аз ҷумла насоҷӣ барои истеҳсолоти ватанӣ зарур мебошад. Ҳамзамон бо ин бо ҷалби корхонаҳои истеҳсолӣ низоми таълими дуалӣ, таҷрибаомӯзии ҳатмии истеҳсолӣ ва такмили ихтисоси омӯзгорону мутахассисон бароҳ монда барои омода намудани муҳандисон, технологҳо ва дигар кадрҳои баландихтисоси соҳа, имкониятҳои муассисаҳои таълимӣ, марказҳои илмӣ ва корхонаҳои пешрафтаи хориҷӣ васеъ истифода карда шуд. Чорум, Вазорати нақлиёт якҷо бо ҷамъияти саҳомии комбинати металлургияи тоҷик бояд ҷиҳати лоиҳакашӣ ва сохтмони роҳи оҳани 80 километра, ки конҳои маъдани оҳанро бо маҷмӯаи истеҳсолии комбинат ва шабакаҳои роҳи оҳани кишвар пайваст менамояд, ҳама ҷониба мусоидат намуда, иҷрои саривақтии корҳои пешбинишударо таъмин намуд. Панҷум, Вазорати энергетика ва захираҳои об ва дигар субъектҳои соҳаи энергетика вазифадор карда мешаванд, ки бо дар назардошти марҳала ба марҳала зиёд гардидани иқтидорҳои истеҳсолии комбинати металлургияи тоҷик ҷиҳати таъмини саривақтӣ ва бо эътимоди иншооти истеҳсолӣ бо нерӯи барқ чораҷӯӣ намоянд. Зарур аст, ки доир ба рушди инфрасохтори энергетикӣ ва истифодаи самараноки иқтидорҳои энергетикии худи комбинат, аз ҷумла нерӯи аз равандҳои технологияи истеҳсолӣ ҳосилшаванда, тадбирҳои зарурӣ андешида шавад. Шашум, ба мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд, инчунин дигар вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳои мамлакат супориш дода мешавад, ки барои рушди инфрасохтори саноатӣ, фароҳам овардани муҳити мусоиди сармоягузорӣ, ҷудо намудани қитъаҳои замин барои лоиҳаҳои нави истеҳсолӣ, дастгирии ташаббусҳои бахши хусусӣ ва ташкили истеҳсолоти ба содирот нигаронидашуда чораҳои муассир андешад. Ҳафтум, саридораи геология вазифадор карда мешавад, ки корҳои омӯзиши геологии конҳои маъдани оҳан ва дигар канданиҳои фоиданоки барои рушди металлургияи муҳимро вусъат бахшида, барои зиёд намудани захираҳои тасдиқшудаи ашёи хом ва таъмини дарозмуддати корхонаҳои металлургии мамлакат пешниҳодҳои асоснок манзур намояд. Ҳаштум, ҷамъияти саҳомии комбинати металлургии тоҷик вазифадор карда мешавад, ки татбиқи марҳалаи минбаъдаи рушди истеҳсолотро таъмин карда, бо истифода аз иқтидорҳои нави истеҳсолӣ ҳаҷми истихроҷи маъдани оҳанро мутобиқи нақшаҳои тасдиқшуда тадриҷан то 10 миллион тонна дар як сол зиёд намояд. Назорати татбиқи супоришҳои додашуда ба зиммаи муовини сарвазир Усмоналӣ Усмонзода гузошта мешавад. Вазорату идораҳои дахлдор вазифадор карда мешаванд, ки иҷрои босифат ва саривақтии онҳоро таъмин намояд. Ҳар як вазорати идора, мақомоти маҳаллӣ ва ҳар як роҳбари масъул бояд дар намояд, ки рушди соҳаи металлургияи мамлакат танҳо вазифаи як соҳа нест, балки яке аз омилҳои муҳими таҳкими иқтидори иқтисодии давлат, истифодаи самараноки сарватҳои миллӣ ва таъмини рушди устувори Тоҷикистон мебошад. Ҳозирини гиромӣ, бо истифода аз фурсат мехоҳам ба соҳибкорон, сармоягузорони мамлакат муроҷиат намоям. Имрӯз Тоҷикистон дорои фазои устувори сиёсӣ, заминаи мушоҳиди ҳуқуқӣ ва имкониятҳои фаровони сармоягузорӣ мебошад. Ҳукумати мамлакат минбаъд низ рушди соҳибкории истеҳсолӣ ва ташаббусҳои бахши хусусиро ҳама ҷониба дастгирӣ хоҳад кард. Ҳар тоҷике, ки як қатра хуни тоҷикӣ дорад ва нангу номус дорад, пеш аз ҳама фикри зодгоҳаша кунад, ватани худаша кунад. Ду корхонада дар Бобоҷон Ғафуров дар шаҳри Хуҷанд будам. Ду корхонае, ки ҳамин худи соҳибкорро аз давраи баъди хатми донишгоҳҳо ҳар дуяша дидам. Як корхонаи ҳамин коркарди хӯроки паррандаву чорво гуфта дар Гулистони озира кардагӣ, ҳамкурсо 4-5 кас ҷамъ шуданд. Ҷаноби мо амира кардем, ман гуфтам, ки ира кардем, набоша барои аз мурғхона ҳам кунем, ки ақаллан хӯрокаи худтона мурға тиен, гӯшт фурӯшед, тух фурӯшед. Инам карданд, раҳмат. Аз технолог Германия оварда, инам баро монданд. Оҳиста, оҳиста, оҳиста ҳоли ширкати фаровон дар ҷумҳурӣ яке аз ширкатҳои бузургтарини на ин ки истеҳсоли орд, дигар даҳҳо намуд маҳсулот бароварда истодааст. Ҳозир воридот кардааст истеҳсоли макарони италиявӣ, спагетти, технологияи худи италиявиро ҳамин сол то охири сол оварда ҷошқа сохтмонаш рафта истодааст, истифода метиҳад, тамоми ҷумҳуриро басанда аст. Дуюмаш, Истаравшанда рафтам, роҳша нишон додам. Ман гуфтам, ки дучархаи калон кун, бозора тез мешавад, мардум мехарад, берун фурӯш. Ҳамунҷо баромон. Баъд омада дидам, Хуҷанд овардам аз Истаравшан. Хуҷанд ба 80% маҳсулоташ содирот рафта истодааст. Мактаб сохтеса, унаш дар шаҳри Истаравшан 1200 ҷо ба. Ин шаҳр ҳам мактаб, ҳам боғча сохта истодааст шаҳри Хуҷанд ба. Ҷои кориро гӯем, маоши баланди коргарҳо, технологияи ҳозира замон. Аҳсан, раҳмат шумо ба. Ятиморо фаромӯш накунед, он камбизоатҳоро фаромӯш накунед, маъюборо фаромӯш накунед. Имсол 35 солагӣ, я 35 солагӣ даде доимӣ ғамхорӣ кунед, садақаву хайру дигар кунед, он баракат меёбед. Ташаббуси ҷамъияти саҳомии комбинати металлургии тоҷик нишон медиҳад, ки соҳибкорони ватанӣ имрӯз қодиранд лоиҳаҳои бузурги дорои аҳамияти стратегиро амалӣ намоянд ва дар татбиқи ҳадафҳои миллии рушди мамлакат саҳми арзишманд гузоранд. Аз ин рӯ ҳамаи соҳибкорон ва сармоягузоронро даъват менамоям, ки аз имкониятҳои фароҳам гардида самаранок истифода бурда ба таъсиси иқтидорҳои нави истеҳсолӣ, коркарди пурраи ашёи хоми ватанӣ, истеҳсоли маҳсулоти рақобатноки ниҳоӣ ва густариши содироти онҳо фаъолона саҳм гузоранд. Супориш як сол муҳлат. Мо бояд корхонаи литийро дар ноҳияи Ишкошим, вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон баромонем. Якҷоя кор кунед, бинетон, технология ворид шудагӣ аст, маҳсулот аст, бозораш бениҳоят ҷаҳонда васеъ. Баъд ҷойи корӣ, сарчашмаи даромади буҷет. Итминон дорам, ки ҳамкории созандаи давлат ва бахши хусусӣ минбаъд низ барои рушди иқтисоди миллӣ ва баланд бардоштани сатҳи зиндагии мардуми мамлакат заминаи устувор фароҳам меорад. Хотирнишон менамоям, ки мо имрӯз шоҳиди оғози як марҳалаи муҳим дар рушди саноати Тоҷикистон ҳастем. Бунёди комбинати металлургии тоҷик барои истифодаи самараноки сарватҳои зеризаминӣ, истеҳсоли маҳсулоти дорои арзиши баланди иловашуда, таъсиси ҳазорҳо ҷойҳои кории нав ва таҳкими иқтидори иқтисодии мамлакат аҳамияти стратегӣ дорад. Ин иқдом барои афзоиши содироти маҳсулоти саноатии ватанӣ ва таҳкими рақобатнокии иқтисоди миллӣ заминаи устувор мегузорад. Ҳамаи ин дастовардҳо самараи сулҳу суботи комил, ваҳдати миллӣ ва истиқлолу озодии ватании азизамон мебошад. Мо дар арафаи таҷлили ҷашни муқаддаси 35-солагии истиқлоли давлатии Тоҷикистон чунин иншооти бузурги саноатиро ҳамчун рамзи иқтидори рӯзафзуни иқтисодии кишвар ба натиҷаи сиёсати созандаи давлат бунёд намуда истодаем. Ин ҳама моро водор месозад, ки барои пешрафти минбаъдаи Тоҷикистони азизамон боз ҳам содиқонаву пурмаҳсул заҳмат кашем. Аз ин рӯ саҳмгузорӣ дар ободии ватан ва пешрафти давлат барои ҳар як шаҳрванди кишвар бояд вазифаи муқаддас бошад. Итминон дорам, ки мардуми шарафманди Тоҷикистон, аз ҷумла сокинони заҳматқарини вилояти Суғд, муҳандисону сохтмончиён, мутахассисон, соҳибкорон ва ҳамаи кормандони соҳаи саноат минбаъд низ дар татбиқи ҳадафҳои стратегии давлат саҳми арзишманди худро мегузоранд. Ман дар ин пайи ду рӯз, рӯзи сеюм аст, ноҳияи Айнӣ, Шаҳристон, хоб, Деваштич, Бобоҷон Ғафуров, шаҳри Хуҷанд дидан намудам. Ман дида истодам, ки мардум дар ҳамаи деҳаҳои дурдаст ҳатто корҳои ободонӣ рафта истодааст ва ҳамагӣ 2 моҳ вақт монд. Мо боз ҳам суръати корҳои ободониро бояд, боз мегӯям, аз ҳар як оила, аз ҳар як хонаи кошонаи мардум, аз ҳар як кӯчаи маҳал шурӯъ кунем, тозаи озода гардонем ватани азизамонро, обод кунем, бунёд кунем, созем ва дар ҳар як деҳаи дурдасттарин 5 оила дар як деҳа зиндагӣ кунад, ҳатман чорабиниҳои ҷашнӣ дар он ҷо гузаронида шавад. Ба ҳамаи шумо саломатӣ, рӯзгори обод ва дар фаъолияти пуршарафатон барору комёбиҳо орзу менамоям. Ҳамеша саломату сарбаланд бошед.